یعنی everyone часпидагӣ чӣ маъно дорад ва everyone дар алоҳидагӣ чӣ маъно дорад. якум everyone часпидагӣ онҳо истифода мешавад барои шахсон, барои шахсият, яъне ҳар як кудамро дар назар дорад. every person, everyone, everybody, ҳамаи инҳо як маъно доранд. ва калимаи everyone ҷудо онҳо истифода мешаванд барои ашё, барои ашёҳо. масалан, two words: everyone enjoyed the party. Everyone enjoyed the party. Everyone enjoyed the party. ҳамаи иштирокчиён, яъне ҳамаи одамон аз шабнишинӣ ҳаловат бурданд. Everyone enjoyed the party. Everyone enjoyed the party. ва агар мо дар бораи ашёҳо гап занем, мо метавонем бигем ки Nilufar is invited to lots of parties and she goes to everyone. Nilufar is invited to lots of parties. Nilufar даъват шудааст ба шабнишиниҳои бисёр. And she goes to everyone. And she goes to everyone. ва вай ба ҳар яке аз онҳо меравад. яъни to every party. Everyone дар ин ҷо every party-ро дар назар дорад. One дар алоҳидагӣ агар ҷудо наисанда бошад, ин ба ғайр аз инсон дигар чизро мефаҳмонад. акнун дӯстон, вариантҳои худро дар комментария нависед. як ҷумла бо калимаи everyone ва як ҷумла бо калимаи everyone вақте ки онҳоро шумо ҷудо менависед. дар комментария ман мунтазирам онҳоро. чӣ гуне ки гуфтем everyone барои шахсиятҳо истифода мешавад ва everyone ки ҷудо нависанда шудааст, вай истифода мешавад барои ашёҳо.